Ассалом тамошобинон, созе нағзоин саломати хубай боз ҳам супер акция рафтестай дар арзоншоп хостум омада шумода набор гирифта нишонитим нигоҳ кунен акцияи идона рафтестай бинен чиха футболкои хушрӯ брижои фасон омадагай нигоҳ кунен теннискои хушрӯ 40 сомон шудагай бовар мекунен 40 сомон марамат касседа дар корай ира бинен 40 сомон ҳамаи цветош ҳастай 40 сомонӣ ана инамуд футболко боша 60 сомон ҳамаи ҳамино футболкои қиматияи акцияи идонада нархошон 60 сомон шуд барои шумо брижоо бошад 50 сомон 60 сомон 50 сомон размерои майда 60 сомон размерои калон бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвозара подвалаш нами таги лестница даян супер акция навистагай ба осонӣ пайдошон мекунем нигоҳ кунем ки нархода гап нест беҳад нархои арзон ира бинен охи супер акция рафтестай футболкои фасон 60 сомон шудагай ина марамат кассе футболка гирифтанияй 60 сомонӣ биёен беҳад хушрӯ материалошонам фасонай хичонам нигоҳ куненда моделоша чихе хушрӯай 60 сомон теннискоошон бошад 40 сомон ана ин тенниско 40 сомон агребондоро бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвозара подвалшай ин таги лестница даян марамат ма рақамошонам мемонам барои маълумоти бештар метавонен ки хичонда муроҷиат кунен акцияи идона тамошобино успед кунен тамом нашава нигоҳ кунен 30 сомон супер акция рафтестай 30 сомон иҷода ҳам шортикои фасон доранд то мардакои калон аста размеро марамат 30 сомон кадомеша мегирен ҳамагӣ 30 сомон дар арзон шоп баъд футболкоош астай футболкоям бовар мекунен 30 сомон шудагай успед кунен ки тамом мешава ира бинен чихе хушрӯай 30 сомон кадомеша гирен 30 сомонӣ ана баъдан бо ҳаст брижоошам нишонтон метим хушрӯа ира бинен устки почаош аҷоибот чанд та расветка дора 30 сомон бозори корвон даян тамошобинони азиз бозори корвон ира бинен чихе фасонай бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвоза подвалш инами таги лестница даян нигоҳ куненда иҷа бур чихе бисёрай ана ихе футболкои фасон доранд ҳамаш давози акция рафтестай ём 30 сомон ина ё подросткови дай бинен чихе хушрӯвай то синфи 7-8 размер аст материалакш фасонакае ина синфи 3 то синфи 7-8 размер ҳастай диден 30 сомон ҳамагӣ успед кунен борошон беҳад арзонай хушрӯвай баъд нигоҳ кунен ана қисми болора бинен шортикои фасон иҷа ҳам полоскадорш ҳастай ҳам аднатонш ино 50 сомона на ина ино аднатониёша бинен чихе хушрӯ ём размерош то ами мардои калонда мешаванд бермуда дарозан мана фақат як цвет дора 4-5 расветка дорад хулоса 50 сомон инош ана баъд иҷада бо брижои хушрӯ доран 80 сомон брижоошон аз 50 сомон аз 30 сомон сар меша чихе нишон додем ку ина ино 80 сомон ина диден 80 сомон брук брижа мана марамат касседа дар корай ҳатман биёен арзон шоп бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвозара подвалш ина иҷада бо ҳастаи хели брижо 60 сомон размерои майда бошад 50 сомон ина тамошобино брукои халаддог брукои лён бисёр мепурсанд ина нигоҳ кунед ҳозир аз лён сар мекунем беҳад материалш фасонай нарх бошад чанд сомай 80 сомон арзонкиста акция рафтеста 150 сомон 80 сомон шудагай марамат биёен аз наздик бо бинен хитон арзон шоп да тамошобино бахшиш арзон шоп да акция рафтеста ина 80 сомон кадомеша мегирен 80 сомонӣ диден то 100 чанд килограммара мешава марамат ина дар кортон боша биёен ана баъд иҷода ҳастай ана ин намудо халаддог ном дора на халаддогкошон ҳастай духтаро барои шавҳаротон барои падаротон метавонен харидорӣ кунен 80 сомон ишам то 100 килогара размер бидай 80 сомон ина марҳамат кадомеш дар корай барои шумо 80 сомонӣ шудагай биёен харид кунен материалш дар ҳақиқат ҳамин необычный фасони хушрӯвай и ҷинҷ намешад аҷоиб материалш ваяй брижа брукай мана хулас биёен бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвоза таги лестница подвалш ина биёен аз наздик борошона бинен
ана тамошобино анами намуд футболко ҳози тренд рафтестай ҳама мекова марҳамат ина молодёжка беҳад вариантои хушрӯ ҳамаи цветош ҳастай аксия шидагиай 60 сомон бовар мекунен 120 сомона 60 сомон шид марҳамат каседа дар корай ҳатман арзон шоб биёен супер аксия рафтестай 60 сомони расветкоша бинен хуч хушрӯ рақамош ҳар хелая рақамош 2392 хулас каседа дар корай биёен бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвозара подвалш арзоншоб страничкашон отметид мекунам ма рақамои ватсапшона мемонам ина биёен нигоҳ кунед ҷада ҳама чи арзонай на танҳо ино теннискои фасон 40 сомонай футболкои хушрӯ 60 сомонай ина инора бинен охи 40 сомон бовар мекунен хулоса биёен аз наздик бо бинен шортик брижах чизе ки дар кора иҷада ҳастай бо нархҳои дастрас анами брижо ҷордани дага ном доштай бисёриҳо хучон медонанд нигоҳ кунанд почошон хеле кушотакай медонен аксия рафтеста 120 сомона брижа тамошобино медонен чанд сомонай 60 сомон марҳамат каседа дар корай 60 сомони анам хе брижои фасони ҷордани дар арзон шоп шумода пешниҳод шидагай ира бинен 120 сомонай ҳами чиз шумода 60 сомон кардагани қа материалш хушрӯ будае марҳамат дар кортон боша ҳатман биёен иҷа дигар намудошам ҳастай брижора бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвозара подвалош ина таги лестница даян 120 сомона брижа 60 сомон бо биёен муқоиса кунен бинен нархошона боварӣ дору маҳқултон меша иёям 60 сомона размерои майда 50 сомон мана размерои калон 60 сомон